И духта чӣ да телефонша намебардошта боша? Е 37 бор ши занг мезанам намебардора. И чӣ бало зада боша ира? Намефаҳмам ҳеч. Чӣ кор карда боша ира? Охай ту ку маро нағз медид, ман тура гирифтанӣ будам. Чӣ да намебардошта боша? Ман ҳайрон мешам. Ина бо гудок рафтеса намебардора. Телефона бардор, ана гудок рафт. Э духта ту чӣ телефонто намебардорӣ? Муштари муҳтарам, арӯсатон парранда ёфт. Лутфан дигар занг назанед. Э, салом алейкум ака. Ассалому алейкум ака Садиҷон. Тари хунукӣ куҷо рафтасӣ? Авиакасса. Авиакасса? Бале, бале. Тари хунукӣ чӣ мери авиакасса? Билет бигирам Москва барам, кор сар шида. Москва мери? Бале, бале. Гӯш ка ака, авиакасса нара. Чӣ бабо? Ин иҷи я ду бародарои мо ҳастай. Ина WhatsApp. Авиакассаи Шаҳноза. Занг мезанӣ 5 дақиқа кору муд мекунад. Ҳамин ҷода занг зада мешавад? Ина ҳоли бигӣ занг, ина рақамошо бигӣ ина. Авиакассаи Шаҳноза дар 5 дақиқа кори шуморо буд мекунад. Дӯстони азиз, ба касе ки билетҳои арзон дар корай, марҳамат ба WhatsApp авиакассаи Шаҳноза занг занед, дар 5 дақиқа кори шуморо дар ин барфӣ буд мекунам. Тез тез кун. Тез тез кун. Тез тез кардесам ку? Ҳамин ха мекунам. Озир қоқ мешава. Қоқ меша? Хай бо об мерезем шо. Қоқ намеша? Бас несайта? Не. Мерасад е? Ай куҷо мерасад? Ду тағора либос дорум. А либос мешавӣ? Э ман хиёлам хита мешавӣ. Ман барвақт шуштум хидмат. Яке бо об дар кор шид, худат азоб накашӣ, а майли? И хеле накунӣ, ту да мумкин неста. Арӯси нави ку. Биё файрод ку, ман худам мекунам, майли? Яке дар кор шуди, ман хонаи дирангӣ даем, а? Хонаи дирангӣ. Э. Оча? Э, оча? Не, ҳечи не. Оча. Бердай. Э, медонӣ чӣ? Чӣ? Ҳоли хайба ман сатила мебарам худам. Э, туи мона чанд каши? Як моҳ шид. Як моҳ шид? Бешухӣ? Медонӣ, ҳамеша то саҳар як чиро фикр кардам ман. Чиро фикр кардӣ? Ҳамин гуфтум дар оянда худмон масалан соҳиби чанд фарзанд мешавем гуфтум да пешакӣ чӣ хела як гуфтум пурсем бо. Худмон соҳиби 3 фарзанд мешавем. Ву! Ай куҷо фаҳмидӣ ки худмон соҳиби 3 гудак мешавем? Оли ай хонаи очам 3 гудак ма меёрум.